SBTG Music. Club Team. Yeah, Mares programikam яким рӯзеяки ма дарс қадам мемонам ва аввалин треки хидма мехонам. ҳар шави ёдкинида зангиш месадам банд назик мешидам овқати ёри намаш хирсам буд парвои мара намекард вақте рӯзам да кӯча буд ӯ қадар кайфамаш ай пишти яхш рӯча буд ҳар шав пайдо мешда як ҳаво ченҷ хати мегузашт рӯзам ба масти мусикои тенҷ хати да салони ренҷ кади чизера ҳавас дошт диле шикасти номуста охирда натонистам гиранад надонисти ки дунё наместад агардиша як бимбир беномус ёд керамика ошиқиша ёд биёр ки чихе қатид мегузашт ава рӯза дага неметонистам ӯ вақт гирдам пири арӯс буд петачок танкуча буд меистодам барфида ӯ вақт фаридун буд қатим сайёб мерафтем астида одат мекем ӯ вақт лаҳзаҳои сиқида шигр ҳамаш сипарӣ шид не ки афсус кӯдакимда сиқ мешидам чандоф медидам ови чашмома хуни дил мехӯрдам ва кайф қад мекам дар дома тоза мекам ашкома қадам мезам сини пеш захм месӯзондак дила сӯзок мекард қалбираш мерафтам тарафи студия мегирифтам трекома сувод кам мекард шаҳрёр лайк мен медид ғамома ки чихе даст побастаги ай дил да зиндонай ай пишти яно кас ғайри ма чампат сампионай дидам ихе намеша бад нашид хидма канам ранге ки хол дидам хестм двайни ки я музикантам мақсад ондам ба хидма ҳуй кардам раи корма ки шода шид раи баста зиёдтар шида гапома неки ғами сар надод коре кад биё гуфтам коре кад занги задам ҳолям интизорам гуфтам дига намия гуфтам ҷамъ кардам бору бухчама дили хидиш хинук шида газобой кашидама ба ёд оварда марам чорникам номероша гуфтам марам дига задам ҳамаи барбудоша мон бирававо гуфтам накина дига ёдам анде маст бишам неки назана дига да ёдам иқа фарёдам дуруни ребда фоида накард ма барои ӯ мехондам неки ӯ гӯшам намекард ӯ пастам задаву мегуфтак ма майзадаи аромихтам ғайри ма чанд каста дил додаи номадаи ябор дидаи дили дарманда ё ки дӯстдорӣ кадагии вақти ёд каданда нея диди яка ё чихе чарху фалакай марам палёд кам ранги тережими ёд кинака мушеи дил хинук шид намефора қатид бестам медонам да ёдам нести марам да ёдат нестам ма қатӣ рестам ози тамоман рам дигарай аёзи мегум та интихоб ки тераи дигара. як ҳаво ченҷ хати мегузашт рӯзам ба масти мусикои тенҷ хати да салони ренҷ кади чизера ҳавас дошт диле шикасти номуста охирда натонистам гиранад надонисти ки дунё наместад агардиша як бимбир беномус ёд керамика ошиқиша ёд биёр ки чихе қатид мегузашт ава рӯза дага неметонистам ӯ вақт гирдам пири арӯс буд петачок танкуча буд меистодам барфида ӯ вақт фаридун буд қатим сайёб мерафтем астида одат мекем ӯ вақт лаҳзаҳои сиқида шигр ҳамаш сипарӣ шид не ки афсус кӯдакимда сиқ мешидам чандоф медидам ови чашмома хуни дил мехӯрдам ва кайф қад мекам дар дома тоза мекам ашкома қадам мезам сини пеш захм месӯзондак дила сӯзок мекард қалбираш мерафтам тарафи студия мегирифтам трекома сувод кам мекард шаҳрёр лайк мен медид ғамома ки чихе даст побастаги ай дил да зиндонай ай пишти яно кас ғайри ма чампат сампионай дидам ихе намеша бад нашид хидма канам ранге ки хол дидам хестм двайни ки я музика.